85. 85. дар баландии 2000 метр аз сатҳи бар дар болоби дарёи Варзоб пиряхи ҳавзаи пиряхи якарча Якарча. Чанд сантиметр? 85 сантиметр. вақте мегӯем ки дар тамоми ҳавзаи дарёҳои мамлакат ҳамасола чӣ қадар барф боридааст, обнокияш чӣ қадар асту сатҳи дарёҳо чӣ гуна мешаваду ин захира дар фаслҳои баҳору тобистон ва ҳатто тирамоҳ чашмаю дарёҳоро чӣ гуна хисо медиҳад, ҳатто ҳайрон шудан ҳам мумкин аст. охир чӣ гуна метавон ҳамаи онро ҳисобу китоб кард ва ҳатто аз дилхоҳ дарё обро гирифта гуфт ки дар 10 литр обаш чӣ қадар фоиз оби чашмаю боз ба миқдори дигар оби тармаю пирях ҷорӣ аст. мо ду таҷҳизоти нав дорем. яке аз онҳо изотопҳои обҳоро мебинад ва дигараш аз таҷҳизоти иони хроматографӣ катиону анионҳоро таҳлил менамояд. таҷҳизоти сароӣ ба номи мултиметр чанд параметрҳоро чен мекунад. яке аз онҳо ин параметри pH мебошад. мо маълумотҳое ки ҳар ҳафта ҷамъовард менамоем метавонем ки ҳамин натиҷаҳои инро муқоиса кунем дар мобайни як моҳ чӣ тағйиротҳо доштанд. бале, таҷрибаҳо дар ин кор кӯмак мекунанд. боз дар 10 солаи охир илмҳои иқлимшиносиву гелиатсиологиву криосфера рушд намуд. озмоишгоҳҳои дақиқ ба кор дароварда шуданд. ҳарчанд маркази омӯзиши пиряхҳои Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон ниҳоди навтаъсис мебошад, вале дар масъалаҳои гуфташуда аллакай таҷрибаи кофӣ доранд. муайян кардани боришот дар минтақаҳои гуногун ва захираи барф ва мо барои чи барфа чи барои муайян кардани захираи обӣ ва потенсиали имсолаи обӣ мо чӣ қадар аст ва барои ҳамин то моҳи май мо инро муайян мекунем. чанд қабата? 10 қабат барф. 10 қабат барф. 10 бор боришот шуда. 10 маротиба боришот ки боридааст дар ин рӯзи алҳол бошад омӯзиш аз рӯи масъалаҳои мазкур дар ҳавзаи дарёҳо ҳамин гуна ҷараён мегирад. чунин вазъ дар саросари ҷаҳон бо таъсири тағйирёбии иқлим ба чашм расида. масалан дар ҳавзаи пиряхҳои ҳавзаи сурхоб дар минтақаи ноҳияи лахш аз таъсири гармӣ борҳо сели пиряхӣ ба вуҷуд омадааст. муҳаққиқони марказ дар мавзеъҳои мазкур дастгоҳҳои мушоҳидаи фосилавиро насб карда чандин экспедитсияҳои илмӣ ташкил намуданд. чунин экспедитсияҳои илмӣ дар ҳавзаи болооби дарёҳои Кофарниҳону Варзоб пайваста сурат гирифта, дар экспедитсияҳои илмӣ ҳамкорон аз дигар кишварҳо ҷалб карда мешаванд. ҳамкорӣ бо ҳамкасбони тоҷикистонӣ барои табодули таҷриба басо муфид мебошад. мо дар заминаи таҳқиқи метеорологӣ ва гидрологӣ метавонем муайян намоем ки пиряхҳо дар кадом ҳолат мебошанд. алҳол илми пиряхшиносӣ дар гидрологияи изотопӣ рӯй овардааст ки барои соҳа бисёр муҳим мебошад ки сохтори пиряхҳо аз рӯи зарра молекулаҳо обро ташхис менамоянд ва аз ҳама муҳим аз натиҷаи бо ҳамоии молекулаҳо чун пирях ба бисёр саволҳо ҷавоб ҷустан мумкин аст ва олимони тоҷик дар ин масъала ба пешравиҳо ноил шудаанд. дар маркази омӯзиши пиряхҳо бо мақсади омода кардани бонувони пиряхшинос пайваста машғулиятҳо баргузор мегарданд. аслан як гурӯҳ бонувон номзади илмҳои тиб Дилором Қаюмова, ходимони илмӣ Адолат Давлатова, Земфира Лаблабунова ва Бибигул Ёрова дар чандин экспедитсияҳои илмӣ дар ҳавзаи кӯли Ховаркул, дар ноҳияи Мурғоб, ҳавзаи болооби дарёҳои Сурхобу Варзоб дар баландиҳои 5000 метр аз сатҳи бар иштирок намуданд.
экспедитсияи тадқиқотии илмӣ дар ҳавзаи дарёи Ғун ва ҳавзаи Кӯли Каракул баромадем. мақсад аз ин ташкили экспедитсияҳо ин муайян намудани вазъи имрӯзаи пиряхҳо дар шароити тағйирёбии иқлим мебошад. Инчунин омӯзиши мушоҳидаҳои стандартии метеорологӣ дар пиряхи рақами 139, пиряхи рақами 457 муайян намудани ҳолати иқлим ва шароити ҷуғрофии минтақаҳо мебошад. дар рафти экспедитсия мо коҳишёбии пиряхҳоро ба воситаи рекаҳо муайян намудем. баланду пастшавии кӯлҳои пиряхиро ба воситаи сенсорҳо муайян кардем. Инчунин ба воситаи камераҳо, веб-камераҳо ва дронҳо тағйирёбии пиряхҳоро муайян намудем. маълумотҳои метеостансияҳои метеорологиро ҷамъоварӣ намудем. дарахтони сӯзанбарг на танҳо ҳусни табиатанд, ба ҳисоби миёна ҳар кадоми он соли даҳо тонна чангу гази карбонро фурӯ бурда, ҳавои тоза, оксигенро ба атроф паҳн менамоянд. давре ки экспедитсияи Абрамов омодагӣ буданд ба водии Зарафшон, ҳама ҳисоб карда буданд ки 25% ҳудуди Тоҷикистон ҷангалзор иборат аст. вақте ки экспедитсияи тоҷику помир солҳои 30 омаданд, онҳо ҳисоб карданд академик Камаров ҳамагӣ 8% мондагӣ буд. ана дар давраи ҳозира 3%, 2.5% мондагӣ. аз ҳисоби он ки мо дарахтҳоро бисёр нест кардем. худи президенти мамлакат ҳам чандин бор дар баромадҳои худ таъкид кард ки бояд мо дарахшониро зиёд кунем. ин ягона роҳи ҳам беҳтаркунии фазои Тоҷикистон ва ҳам пешгирии ҳама офатҳои табиӣ дар республика мешавад. одатан арчаи зарафшонӣ дар ҳамаи минтақаҳои Тоҷикистон шурӯъ аз баландиҳои 1300 метр то 3000 метр аз сатҳи бар ба иқлим мутобиқ гардида, барои олимон як манбаи омӯзиш ҷиҳати тағйирёбии иқлим барои садсолаҳо ба шумор меравад. дендрохронология ин илми хело муҳим барои ҳозира проблема тағйирёбии иқлим мебошад ки мо мефаҳмем аз дарахтҳо ҳалқаҳои солонааш чӣ тарз ин дарахтҳо афзоиш карданд аз солҳои қадим, масалан 1000 сол, 2000 сол. ин намудҳои дарахтҳоро мо бо парма, ин намуди парма мегирем, яъне ки мо ба дарахт ягон зарар намерасонем. мо бо ин парма сурохӣ карда аз дохили ин парма мо ин намуди намунаҳоро ва баъд ба лаборатория омада инҳоро мо тадқиқот мекунем ки инҳо якумаш чанд сола ҳастанд, дуюмаш бо чӣ хел иқлим дар чӣ хелак шароити иқлим афзоиш карданд. мо бо ин намуди анализ метод метавонем фаҳмем ки 1000 сол пеш чӣ хел боду ҳаво буд, чанд қадар боришот буд, чанд заминҷунбӣ буд ё набуд, масалан оташфишон буд ё ки нурҳои офтобиам бо ин намуди метод мо тадқиқот мекунем. масалан мо дар Кӯли Калон ёфтагӣ ҳастем, дар Артуч, дар Панҷикен. онҷо дарахтҳои бисёр, онҷо як дарахтҳои бисёр ҳаст, тақрибан 50 дарахтҳо ҳастанд. ҳар якташа солаш аз 1800 сол зиёд аст. ин самти нави илм имкон медиҳад ки дар оянда ба масъалаҳои зиёди иқлимшиносӣ маводи ниҳоят муҳим таҳия шавад. оё дар 600 соли охир табиати Тоҷикистон чанд бор ба гармию хунукии бисёрсола дучор шудааст? чанде пеш марказ барои ташхиси хуҷайраи растаниҳо чанд дастгоҳи муосир дастрас намуд ва ҳамчунин олимони ҷавон дар минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ барои бозгоҳии дарахтон ҷиҳати моделсозии иқлим ва таъсири он сафар карданд. дарахтҳое ки мисол 1000 сол, 2000 сол умр мебинанд, онҳо на танҳо як ҳамту дарахт, онҳо як намуди архив, китоб мебошад ки мо мисол дендрохронолого гирифта ва хонда метавонем. ду қисмат мешем. як қисмате ки
GPS خطی سیانکا میکند قسم پیش زبانای پیریخه یک نفر دو نفر دیگر ما میریم آب میگیریم نمونه آب هم از آب هم از حساب جنس‌های کوهی که در قسمت بالای پیریخ هستند برای آموزش ترکیب شیمیایی همین جنس‌ها. الحال در جمهوری تاجیکستان با راه بنیاد آبانبارها در قسمت زبانه پیریخ‌ها، بنیاد جنگلزار و درختان در تمام حدود مملکت برای حفظ و تحکیم حوزه پیریخ‌ها روند کارها گسترش می‌یابد. جناب عالی پیشنهاد کردند که شنوندن درخت‌ها یکی از راه‌های خوب حفظ پیریخ‌ها این شنوندن درخت‌ها هستند. یعنی گرمسیلی که از پایان به بالا می‌رود درخت زارکنی اینها رو روی آنها رو می‌بندد و بخش سوم این قانون استفاده بری آب‌های پیریخ. در مدت چند سال آخر رقمی کنانی حوزه پیریخ‌ها به آخر رسیده به طور وسیع مانیتورینگ آنها به راه مانده شده است. هر یک جزئیات خرد هم مورد آموزش قرار داده می شود. اصلاً پیریخ شناسی بخش علم است که به مترولوژی، استروفیزیک، شیمی، بیولوژی، طبیعت شناسی و طب زیچ علاقمند است. الحال در سطح جهانی یکی از اولین ها شده عالمان تاجیک به تحقیقات شروع نمودند که به حجیره های آب وابسته است. در 0 درجه یخ پیدا می شود و در 1 درجه آب می شود. لیکن در بلندی های 3,500-4,000 متر حرارت هوا از مینوس 25 گرادوس بالا نمی رود. دویم خنک است. در انتارکتیدا باشد به حساب میانه حرارت هوا 55 درجه است. لیکن پیریخ‌ها آب می شوند. از بین میرن. این رو آموختن است. این قانونیت های خود رو دارد و این سوال ها باید ما جواب دهیم. پیریخ را آموزیم که در کدام حالت است و پیدایش این پیریخ چند هزار سال که میلیون سال شده است و از آموزش گازهایی که در ترکیب آن است ما معین میکنیم که این پیریخ در وقت تنزل است یا که از جهت تاثیر آنتروپولوژی است. این یکی از صفهای پیش علمی. طریق آموزش ایزوتوپ‌های یادروی آب علم جهانی به سوال‌های زیاد جواب خواهد یافت. الحال در مرکز از حساب عالمان جوان آزمایشگاه صفت آب، ایزوتوپ‌ها و سانیتاریا تشکیل شده. هر یک جزئیات در مشغولیت‌های علمی کارکرد می‌گردد. چراگرمی به بلندی‌های دستنورس هم تأثیر می‌کند. روند حرکت بادهایی که ماده‌های ضررناک را طریق اتمسفر به دیگر جایها کوچش می‌دهند چگونه مانیتورینگ نمود و منبعش بیشتر به کدام منطقه‌های جهان دخل دارد. انرژی گرمی که از زمین به کیهان داده می شود اینا فرو می برند و همین گرمی به اتمسفر به هوا داده می شود. از سبب همین گرمشوی اقلیم به وجود آمده استاده است. از دوره اندستریالی تا حاضر قریب هر سال زیاد شده استاده است همین گرمشوی اقلیم. این اصلا از سالهای 70 اگر سخت همین گرمشوی اقلیم به وجود آمد آبشوی پیریخ‌ها هم با صورت زیاد شده استادند. تاجیکستان که پیریخ‌های زیاد دارد یکی از بزرگترین پیریخ‌های فیچنکا می باشد که در قطار 10 پیریخ بزرگ جهان موجود است. در تحقیقات صحرایی نوبتی باشد کندشوی شاخاب‌های پیریخ زرفشان چون یک حزن کوهستان به جلوه می آمد. که حرکت انبوه هوای گرم نیستند اینا کمتر تنزل یافتند. اگر ما حاضر تنزل یابی همه پیریخ‌های منطقه را مشاهده کنیم از قسمت بالاهای نقطه یکم موضوع مشاهده میکنیم تنزل یابی این پیریخ همگی اگر 2 کیلومتر باشد در طول دوره مشاهده ها اون پیریخ حرکت 4-5 کیلومتر زیادتر است. همه یکی از سبب هایی که حاضر ما
میخواهیم تحقیقات علمی را برای خود مانیم این تا کدام اندازه تنزل یافتن پیریخ زرافشان و در آینده ساختن تمثیل‌های پیشگویی کردن آینده خود پیریخ زیر تاثیر تغییرات اقلیم. شاخاب رما از جمله که از پیریخ کلانترین میباشد. یکی از شاخه‌های اساسی پیریخ زرافشان است. حاضر اگر ما از روی ترتیبی که موجوده ای که عمومی جهانی قبول شده است الکی ما میتونیم پیریخ رما رو پیریخ مستقل جداگانه گوییم به خاطر که الکی از پیریخ زرافشان کم است اما جریان آبی آن همچون یکی از شاخه های دریای زرافشان محسوب میگردد اما خود پیریخ الکی مستقل. پیریخ زرافشان نمودار میگردد. زبانه پیریخ در نشانداد 2770 متر از سطح بر آغاز می‌یابد. تأثیر تغییر اقلیم را مشاهده کردن در این عظمت یخین یک حزن خود را دارد و ولی مطمئن باید بود که پیریخ زرافشان در سرگذشت خود بارها به چنین حالت گرفتار شده و باز قامت خود را راست خواهد کرد. چونی که می‌بینیم حرارت آب رفته کم شده ایستاده است چون که دستگاه هم ما نو در آب پرتافتیم الکی تغییرات ها دیده میشد از 7 درجه به 4 درجه فرامد. باید در این مدت ما 1-2 دقیقه انتظار شویم که حرارت چگونه می شود در درون آب. دیره ما اگر که فرقیت دو تجهیزات معین کنیم کمک میرساند برای باز هم خوبتر نمودن همون آموزش بعد تا نمودن صفتی همون معلوماتی که ما میگیریم. برای همین ما باید هر یک تجهیزاتی که در اینجا ما چی میکنیم نصب میکنیم باز با همون اپارات هایی که الکی ما او را کالیبروفکا کردگی باید کالیبروفکا کنیم. برای همین من پیشنهاد میکنم که این زمان نیز باز همین تجهیزات رو نیز کالیبروفکا کرده از همون معلومات هایی که به دست میاریم بسیار دلپور باشیم. اینه چنانه که میبینید در مدت الکی 1 دقیقه حرارت آب 4 از 3 درجه است. پیریخ 23 کیلومتر درازی از 1.5 تا 3 کیلومتر پهنایی و تا 200 متر غفصی داشته مساحتش 26 کیلومتری مربع می باشد. در قسمت زبانش کلهای زیاد به چشم می رسد که از تأثیر شعاع آفتاب می باشد. از همین جا دریای زرافشان شروع می شود و البته می دونید که پایانتر دریای یغناب همراه می شود و با دریای فوندریا رفته دریای زرافشان رو تشکیل می کند. تا سال 1962 حوزه پیریخ زرافشان 21 عدد پیریخ‌ها را در بر می‌گرفت که از آن 8 پیریخ به واسطه شاخه‌های پیریخ زرافشان بوده. 10 پیریخ دیگر آنها پیریخ‌های آویزان به شمار می‌رفتند. باقی مانده 3 پیریخ دیگر پیریخ‌های وادیگی بوده. با پیریخ اساسی نمی‌چسبند و تنها با دریاچه‌ها از آنها جاری می‌شده با آن پیوست می‌شدند. در خریطه سال 1948 9 پیریخ به واسطه به پیریخ اساسی پیوست بودند. شاخه‌های پیریخ زرافشان در حال حاضر پیریخ‌های مستقل علاقی‌دار. بله. در قسمت بالاتر حاضر ما میتونیم مشاهده کردن اندازه تنزلیابی زبانه پیریخ زرافشان در از آغاز دوره مشابه. این پیریخ از سال 1927 این جانب تحت نظارت است و از سال 1927 تا 1991 به ما نشون داد که تمام آن معلومات ها که این پیریخ به اندازه 1500 متر عقب نشینی کرده است و از سال 1927 باشد تا 2019 1600 1700 متر عقب نشسته است که این پیریخ که همه ساله 26 27 متر رو در بر میگیرد. و در زیر تاثیر اقلیم خیلی نشان داده. بله چنانه که معلوم است در مدت 50-60 سال چقدر عقب نشسته است و در مدت 30 سالی که این جانب خیلی زیاد خود را از دست داده است این پیریخ که این در تاثیر بلند تغییریابی اقلیم به این خیلی ضرر خود را رسونده است.
агар кас бо чашми оддӣ ҳам мушоҳида кунад, ҳолати қаблӣ ва кунунии пиряхро қиёс карда метавонад ки худи пирях онро дар танаи кӯҳ сабт кардааст. Пиряхи зарафшон дар тӯли 100 соли охир ва дар тӯли 60 сол, 40 сол ва 10 соли охир чӣ гуна таназзул кардааст, яъне қисмати забонаи он ақибнишинӣ кардааст. аз рӯи мушоҳидаҳо ва ҳисобу китоби муҳаққиқон ки дар шароити озмоишгоҳ сурат мегирад, оянда ба таври мушаххас муайян карда мешавад, вале дар тӯли 300 сол то 1000 соли охир, вале ин албатта боз аз ҳисоби мутахассисин дар оянда маълум мешавад, изи пирях, яъне ки қисмати пешинаи пирях аллакай маълум аст ки изи он дар ду танаи кӯҳ бармало истодааст ки, яъне ки агар дар ин сурат гирем, пирях дар тӯли шояд 100-солаҳо ё 300 соли охир ақибнишинӣ кардааст. Вале ба ҳама сурат аз дур ҳам пиряхи зарафшон хеле устувор метобад ва моро хеле як эҳсоси хуш фаро гирифтааст ки баъди 2 рӯзи тай кардани фосилаи хелеро билохира ба пиряхи зарафшон наздик мешавем. моро ҳамроҳӣ кунед. мушоҳидаи як соли охири пиряхи зарафшон нишон медиҳад ки дар сатҳаш кӯлҳо камтар ба назар мерасанд, вале кам будани захираи барф ва табдили он ба кристалли ях чунин ҳолатро ба бор овардааст. як давраҳо солҳои пеш солҳои 60 ҳатто баъзе олимо чунин пешниҳод карда буданд ки мо коре кунем ки пиряхҳоро об кунем, обшавии пиряхҳоро тезонем ва ин ба чӣ меоварад? вақте ки олимо анализ карданд, ҳеҷ вақт ба табиат, ба низоми табиат дахолат кардан мумкин нест. барои ҳамин аз ин кор даст кашиданд. маҳз бо иқдоми пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон раванди омӯзиши пиряхҳои тоҷикистон оғоз шуда, дар назди академияи миллии илмҳои тоҷикистон маркази омӯзиши пиряхҳо ташкил карда шуд. ҳамн беҳзиёд шудани забонаи пиряхро дар мушоҳида мегиранд ба ҳисоб мегиранд. қаблан омӯзиши маҷмӯӣ мавҷуд набуд. Не. мушоҳидаҳое ки ҳозир мо мегузаронем барои мо дар баробари таназзул ёфтани забонаи пирях, таназзулёбии ҳаҷми пирях ҳам бисёр муҳим аст. дар бораи аҳамияти пиряхҳо мо бояд фахр аз он кунем ки президенти кишвар бори аввал ин проблемаро дар совети амният бароварданд ва аз унҷо тамоми дунё ба ин дастгирӣ ёфт, ба хотири он ки ҳақиқатан проблемаи глобалӣ табдил ёфтааст, проблемаи об, проблемаи ояндаи инсоният, чунки вазъи демографӣ инқадар боло рафта истодааст, прогресси техникӣ ки талабот ба об рӯз ба рӯз зиёд шуда истодааст, аз тарафи дигар аномалияи иқлим, дигаргуншавии тағйирёбии иқлим бо чӣ қадар барои захираи об хавфи калон оварда истодааст, чӣ яъне обшавии пиряхҳо дар антарктида, чӣ дар арктика ва дар кӯҳистон ҳам ҳамин проблема рафта истодааст. барои ҳамин яке аз проблемаи асосӣ имрӯз бояд мо ино ба нақша гирем, ҳама ино ҳисоб китоб кунем. азбаски техникаи муосир дар ҳозира хеле пеш рафтааст, олимои мо ҳама комёбиҳои космос, илми космос истифода бурда аз ҳамсафаристонӣ ва ба ҳамин кор сар карданд. дар тоҷикистони мо ҳам баъди ташаббуси президент як маркази калони пиряхшиносӣ ташкил ёфт ва дар унҷо ҳамин олимон ба ҳамин масъала сар карданд. онҳо аз пиряхи федченко аввал сар карданд ва дар пиряхи федченко ҳама қисмҳои асосие ки аз давраи каталоги давраи советӣ буд то ҳозир муқоиса карда, анализ хеле хуб карда ва ҳад дақиқ намуданд ки чӣ қадар об захира мешавад ва чӣ қадар ин забонаи пирях дар ин солҳо кам шудааст ва чӣ қадар метавонад ки оянда асари нав боз зиёд шавад ё ки кам шавад. ҳамин хел онҳо водии зарафшонро, водии дарёи муқсурро омӯхтаанд. ҷилди аввали каталоги пиряхҳо марбут ба яке аз пиряхи калонтарини қисмати хушкии сайёра федченко мебошад.
системаи пиряхи Федченко ки зиёда аз 100 пирях иборат аст. Системаи пиряхи Федченко мисол пиряхҳои зарафшон, системаи болооби пиряхҳои зарафшон, яъне ки ин як ба тариқи мукаммалӣ аст. ҳамон ҳангоме ки мисол мо пиряхи Федченко мегуфтанд, мо як ҳамон як қисми ҷузъи онро дар назар доштем, не ки ин аз шохобҳои барои ҳамин пиряхҳое ҳастанд ки мисол шохдор ҳастанд, водигӣ ҳастанд. дар ҳангоми гурӯҳбандӣ мисол гурӯҳҳои бисёр ҳастанд ва аз ҳама пиряхҳои водигӣ ва пиряхҳое ки шохадор ҳастанд, онҳо як омӯзиши махсусро талаб мекунанд, барои он ки қисми болоии пирях ин ҷои ҷамъшавӣ ва ташаккулёбии пирях аст, лекин қисми фаъоли он шохобҳои он ҳастанд. қисми фаъол яъне ки қисме ки ба мо об медиҳанд ва фаъолият мекунанд ва бисёр барои мо зарур ҳастанд, қисми шохаҳои он ҳастанд. барои ҳамин шохаҳо як мафҳуми алоҳида ҳозир шудааст ва ба ӯ мо таваҷҷӯҳи зиёд дорем ва асосан ҳамаи реперҳои ё ки нишонаҳое ки омӯзишӣ ҳастанд, онҳо дар шохобаҳои онҳо гузошта мешаванд ва яъне муайян кардани мувозинати пиряхҳоро, ин ҳолати шохаи он ва қисми болои он ин мувозинати пиряхро муайян мекунад ва барои ҳамин аҳамияти хеле ҳам зиёд дорад. мутаассифона дар давраи шӯравӣ фақат қисми як забонаро мегуфтанд, тамом. мо ҳозир мо қисми шохаи онро бо қисми ҷамъшавӣ дар якҷоягӣ. атлас, каталог ё шиносномаи нави пиряхҳои ҷумҳурии Тоҷикистон аз назари омӯзиши васеъ ва таҳлилу муқоиса роҳандозӣ гардида, ҷанбаи илмӣ тадқиқотии муҳимро дар бар мегирад. тадқиқотҳоро аз пиряхҳои сода сар мекунанд, лекин мо баръакс кардем. Зулмард худаш аз маркази ҷумҳурии Тоҷикистон аз Душанбе 1200 километр дур аст. дар баландии зиёда қариб 5000 метр ҳастанд ва экспедисияи аввалине ки бо ҳамроҳии шарикони рушд устувор мо ташкил кардем, ин Зулмард буд ва барои ҳамин ҳозир пиряхи Зулмард хеле ҳам маъмул ҳастанд ва ҳолати мисол ҳамчун як эталоне ҳаст ки ҳолати пиряхҳои Помири Шарқиро муаррифӣ мекунанд ва ҳамчун далел мо дар ҳангоми суҳбат ва дар баромадҳои байналмилалӣ мо иқтибос мебарем аз дастовардҳое ки дар пиряхи Зулмард аст ва аввалин стансия ҳам дар пиряхи Зулмард гузошта шуд. барои ҳамин ҳам ин пирях дар сатҳи ҷаҳонӣ маъмул шуд ва муаррифӣ шуд ва дастовардҳои мо ва ба системаи ягонаи ҷаҳонӣ ба системаи ягонаи ҷаҳонӣ мониторинги пиряхҳо аввалин маротиба пиряхи Зулмард шумр шуд. аз ҷониби дигар, иштироки мутахассисони ҷавон ҷиҳати омода намудани асноди гуногун зимни тадқиқотҳои саҳроӣ, корбарӣ аз тарҳи гуногуни топографӣ ва зондиронии фосилавӣ заминаи донишу таҷрибаи онҳоро бештар гардонида, барои таҳияи ҷилдҳои дигари каталоги пиряхҳои мамлакат басо муҳим мебошад. дар худи сохтани атласи пиряхҳои яъне ки се ҳавзае ки мо истифода будем, ин методология яъне методҳои харитасозӣ буданд ки имконият доданд ба мо ҳарчанд тезтар ва дақиқтар муайян намоем ҳам ақибнишини забонаи пирях, худи масоҳати пиряхро, инчунин тавозуни ҳаҷмашро муайян намоем. пиряхи Федченко дар баландии 2900 метр аз селдара то 7400 метр аз сатҳи бар системаи кӯҳии пиряхе мебошад ки дар ҳудуди шаклгирияш бештар аз 100 пирях дорад. ҳамин тариқ пиряхи Федченко дар Тоҷикистон дар кӯҳҳои Помири шимолу ғарбӣ дар ҳудуди вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон ҷойгир аст. дар минтақаи пиряхи Федченко баландтарин кӯҳҳо ва қуллаҳои ҷумҳурии Тоҷикистон қаторкӯҳи Академияи илмҳо бо нуқтаи баландтарин қуллаи Исмоили Сомонӣ 7495 метр, қаторкӯҳи Язғулом 6974 ва Гармо 6595 метр аз сатҳи бар ҷойгир мебошанд.
ғафси пиряхи Феченкоро соли 57 соли байналмилалии геофизикӣ буд, ҳам вақт чен карда буданд ва то ин вақт фақат маълумотҳои мушоҳидавӣ, яъне ки ба тариқи назариявӣ онҳо буданд, маълумот буданд. мо имрӯз барои ин каталог ҳамин маълумотҳои геофизикиро ки аниқ муайян намудем ки ғафси пирях дар кадом қисматаш чи ҳастад, амро истифода бурем, яъне ки аз усулҳои геофизикӣ, ҳавопаймоҳои бесарнишин ва инчунин расмҳои маҳворагӣ. мо ҳангоме ки технологияи харитарисозиро истифода бурдем, ҳар ҳолати пиряхро ҳамаи мутахассисон метавонанд ки дар куҷо ҳаст, чӣ хел ҷойгир шудааст ва дар фосилаи ҳамин вақтҳо чӣ хел ақибнишинӣ кардааст ё ки зиёд кам шудааст, ба тариқи координатҳо ҳар як шахс ки ба ин кор сару кор дорад метавонад аз он муайян. муҳаққиқон зимни таҳияи каталоги пиряхи Феченко муайян намуданд ки шохобҳои болоии пирях ба баландии 6280 метр расида, нуги забонааш то 2910 метр паст мешавад. ғафси яхи пирях дар баъзе ҷойҳо аз 800 метр ҳам зиёд мебошад. ҳарорат дар ин ҷо дар як сол то 328 рӯз аз 2 то 45 дараҷа хунук буда, ҳарорати гармӣ ҳамагӣ дар 2 моҳи тобистон мутаносибан то 6-8 дараҷа гармӣ мерасад. ҳисоби миёнаи ҳарорати солона бошад ба 7 дараҷаи хунукӣ баробар мебошад. дар қисми миёнаи пирях ҳамасола бориши барф 330 сантиметр, дар минтақаи сарҳадии он 200, дар баландии 4900 метр 290 сантиметр ва дар болооби пирях ба 4,5 метр баробар мебошад. ҳамчун нишондоди тағйирёбии иқлим хеле ҳам ҳассос ҳастанд. ба воситаи мисол пеш рафтан, кам шудан, зиёд шудани онҳо мо метавонем ки равиши тағйирёбии иқлимро муайян кунем ва бо ин як чизи ба ҳам пайваст ҳастанд. масалан аз тағйирёбӣ аз гармшавӣ пиряхҳо об мешаванд ва биёбоншавӣ ба миён меояд ва биёбоншавӣ бо ҳароратро боз баланд мекунад. барои ҳамин дар илми муосир география як калима аст ки ҷое ки боди ҳаворо ба миён меорад. дар осиёи марказӣ ин пиряхҳои Феченко ва яхбандиҳое ки дар Помир ҳастанд, дар сатҳи ҷаҳонӣ ин Антарктида аст ки онҳо мувозинати боду ҳаворо нигоҳ медоранд. дар сатҳи худи пиряхи Феченко алҳол 20 кӯл маълум карда шудааст ки дар қисми забонааш 2 кӯли калон бо масоҳати то 25 000 метри мураббаъ ва силсилакӯлҳои хурд мавҷуданд. аз 0 то 100 кадом рангро дар бар мегирад пиряхҳо, яъне аз 100 то 500 кадом. хоб нишондоди релефи, яъне сатҳие ки мо дар ҷо нишон додем, ҳам релефи теневой мегӯянд, яъне рангкати релефҳо ҷудо кардагӣ аст. ҳар як қисмате ки мебинед, қисмати фарз кардем сафедтар, дар қисмати сафедиаш худи пасти, яъне 2000 метр аз сатҳи бар қарор дорад. қисматое ки боло мебиёд, яъне баландтар мешавад, вобаста ба онҳо дар аломати шартиш нишон дода шудааст. 5400 7400 метр аз сатҳи бар баланд аст. яъне дар як харитае ки мо тартиб метиҳем, ҳам чӣ дорад, сеткаи координатӣ мегӯям барои муайян кардани минтақа, яъне ҳар як нуқтаи пиряхҳо боз хати релефи хатҳои горизонталӣ дорад барои муайян кардан ҳам баландӣ, пастӣ, баландӣ. баъдан бо релефи ранга барои дар умуман харита ҳам намоён мешавад, ҳам зеби харита медорад. таҳлили динамикаи ақибнишинии қисми забонаи пиряхи Феченко дар асоси маълумотҳои таърихӣ ва аксҳои моҳвораӣ нишон дод ки дар давоми 88 сол 1555 метрро нишон медиҳад.
пиряхи феченко 6000 аст. Аслан ин пирях чанд марҳилаи гармшавию сардшавии иқлимро сар гузаронидааст. ҳарорати миёнаи солона дар феченко дар муддати тақрибан 40 соли охир 7 дараҷа сардиро нишон медиҳад. ин нишондоди хуб аст, зеро солҳои 50 то 70 ин нишондод ним дараҷа фуромада ба 6 аз 5 дараҷа хунукӣ расид ва ҳамин ним дараҷа боиси коҳиши қабат, дарозӣ ва аз ҳам ҷудо гардидани як қисми шохопиряхҳои ҳамшафаташ гардид. Инро дар гидрогеология тағйирёбии шаклӣ мегӯянд. дар 5 сол бошад 60,000 миллиметр барф боридааст, ки меъёри мувофиқ ба ҳисоб меравад. Аслан пиряхи Феченко 150,000 сол пеш ба ташаккулёбӣ сар карда, дар давраи таҳввулоти даврии қадкашии қаторкӯҳҳои ҷавон зина ба зина дарозӣ ва ҳаҷми худро мустаҳкам менамуд. ақибнишинии пирях суръати баландтарин дар 10 солаи охир дорад ки 32 метрро дар як сол ташкил медиҳад. моҳи октябри соли 2024 экспедитсияи навбатии агентии обуҳавошиносӣ ба маркази омӯзиши пиряхҳо дар қисмати забонаи он сурат гирифт. нуқтагирии қисмати забонаи пиряхи ванҷах коркард карда истодаем ва муайян карда истодаем ки забонаи пиряхи ванҷах чӣ қадар коҳиш ёфтааст. дар ҳолати забонаи пиряхи Феченко яъне ки дар ҳолати коҳишёбӣ аст, пайдошавии кӯлҳо аст. ҳарчанд насби пойгоҳи метеорологӣ дар ҳавзаи пиряхҳои мамлакат идома дорад, вале дастрас намудани сохти хориҷии он бинобар арзиши баланд доштан кор дар ин самт мувофиқи матлаб набуд. дар муддати хеле кӯтоҳ дар маркази омӯзиши пиряхҳо сохтани дастгоҳи муосири метеорологӣ ба роҳ монда шуд. яке аз самти тадқиқоти саҳроии мазкур санҷидани дастгоҳҳои худкори муҷаҳҳази мазкур дар пиряхи Зарафшон буд. дар марказ мо таҷҳизотро бешакл хуб кардем, калибровка кардем. ҳарчанд тавлиди чунин дастгоҳҳо дар ҷумҳурӣ бори аввал ба роҳ монда шудааст, мутахассисон эътимод доранд ки дар муддати як сол бенуқсон кор мекунанд. че намудани намнокии ҳаво, ҳарорати ҳаво ва инчунин боришоти сатҳи барфро ба мо муайян мекунад ки дар муддати сол чӣ қадар дар ин ҷо барф борид ва баландии барф дар ин минтақа чӣ қадар буд. экспедитсияи мазкур тарҳи таҳияи лоиҳаи обанбори ояндаро дар забонаи пиряхи Зарафшон таҳия намуд ки таҷрибаи нав дар самти омӯзиши криосфера мебошад. пиряхи Зарафшон ба он хотир интихоб гардид ки нисбатан пиряхи дастрас аст. ба ин пирях ба тариқи нақлиёт омадан ва ё тариқи парвозҳои чархбол анҷом додан нисбатан арзон ва дастрасанд. ва вақте ки мо ҳозир бунёди ин пойгоҳ аз як тараф агар омӯзиши татбиқи амалии илмҳои криосфера бошад, аз дигар ҷанба мо бо таъсири техногенӣ, яъне паст кардани шиддати таъсири тағйирёбии иқлим ба пиряхи Зарафшонро дорем. яъне ки идее ки олимони маркази омӯзиши пиряхҳои академияи миллии илмҳои ҷумҳурии Тоҷикистон онро ҷонибдорӣ менамоянд ва пеш мебаранд, ин аст ки бо бунёд намудани силсилакӯлҳо дар қисмати озодшудаи забонаи пиряхи Зарафшон мо мехоҳем муайян намоем ки таъсири ҳамин кӯлҳоро ба иқлими худи ҳамин минтақа, яъне дар қисмати ҳамин минтақа бухоршавии об, сард кардани об ва ҳамин таъсири иншоотҳои гидротехникие ки мо мехоҳем дар оянда бунёд гарданд дар доираи ҳамкорӣ бо шарикони рушд ва дигар ҷонибҳои ҳавасманд, ин муайян намудани
то кадом андоза инсон яъне метавонад амалан шиддати тағйирёбии иқлимро таъсири тағйирёбии иқлимро ба пиряхҳо маълум. дар фасли зимистон ҷоришавии дарёчаҳои гуногун аз ҳавзаи дарёи зарафшон баёнгари он аст ки ин пиряхи машҳур дар шароити тағйири иқлим ба зиндагии худ идома медиҳад. тадқиқоти саҳроӣ идомаи бештари корҳо дар озмоишгоҳ ва баррасии мавзӯъҳо мебошад ки то дер идома мекунад. дар хиди қисмати забонаи пирях стансияи гидрометеорологӣ насб гардид. мо мин баъд маълумотҳое ки аз хиди стансияи гидрометеорологӣ гирифта мешаванд ҳамин маълумотҳо дар минбаъда коркард мегарданд ва ин маълумотҳо барои арзёбии минбаъдаи ташаккулёбии равандҳо дар пиряхи зарафшон истифода мегарданд. ҳамчунин ба таҳияи лоиҳаи илмии бунёди обанбор дар қисмати забонаи пиряхи зарафшон кор кард мешавад ки барои самти илмҳои криосфера таҷрибаи нав аст. бояд дар қисмати забонаи қаблии пирях ки беш аз 10 километри квадратиро ташкил мекунад, бояд оянда як кӯли сунъӣ сохта шавад ва аз тариқи кӯли сунъӣ бояд бо таъсир расондан ба иқлими сатҳи пирях бояд то андозае ҳам мавриди омӯзиш қарор гирад ва ҳамчунин барои кам кардани таъсири иқлим ва то андозае салқин гардонидани сатҳи пирях бояд мусоидат карда шавад ва ҳанӯз ин аввали кор аст ва лоиҳа дар ҳолати таҳия қарор дорад ва агар дар сурате ки ин лоиҳа амалӣ мешавад дар осиёи марказӣ аз ҷониби олимони тоҷикистон ҷиҳати таҳкими пиряхҳо аввалин кори амалӣ мебошад ки албатта аз ҷиҳати илмӣ коркарди он ба собит расидааст. дар ҳошияи раванди оби душанбе 2024 ва конфронси сеюми байналмилалии сатҳи баланд бахшида ба 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор барои солҳои 2018-2028 форуми пиряхҳо баргузор гардид ки дар он намояндагони мамлакатҳои ҷаҳон, ниҳодҳои байналмилалӣ ва муҳаққиқон иштирок намуданд. дар форуми пиряхҳо дабири кулли созмони ҷаҳонии ЮНЕСКО Одри Озулай ба ташаббусҳои ҷаҳонии ҷумҳурии Тоҷикистон баҳои баланд дода иброз доштанд ки пайгирии ҷомеаи ҷаҳонӣ аз соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо умедвории басо зиёд дорад, зеро дар давоми 50 соли охир 30% масоҳати пиряхҳои ҷаҳон коҳиш ёфта ба рушди ҳамаҷониба таъсири манфӣ мерасонад. ӯ шомил гардидани парки миллии Тоҷикистонро ба феҳристи умумиҷаҳонии идораи омӯзишӣ, илмӣ ва фарҳангии Созмони Миллали Муттаҳид ЮНЕСКО ки даҳҳо пиряхи калонтарини мамлакат ва ҷаҳон чун Феченко, Гармо, Хирсон ва ҷамъияти географӣ ва дар умум зиёда аз 6000 пиряхро дар ҳудудаш ҷойгир намудааст, таваҷҷӯҳи аҳли ҷаҳон ба ин захираи табиӣ арзёбӣ намуд. иштирокчиёни форум баргузории конфронси ҷаҳонии ҳифзи пиряхҳоро дар шаҳри Душанбе дар соли 2025 марҳилаи вусъати корҳо дар ин самт арзёбӣ намуданд. масъалаи сатҳи глобалии ҷаҳонии ҳалли мушкилии об барои ҷаҳониён ман фикр мекунам ки имрӯз файзу баракати ҳамин пешниҳодҳо аст ки миллати мо рӯз то рӯз обод, рӯз то рӯз гулшукуфон, рӯз то рӯз пешрафт дорад. яъне ташаббусҳои пешвои муаззами миллат барои миллати мо кӯмакҳои хеле калони худро расонда истодааст. ман хеле ифтихор дорам ки дар конфронси ҷаҳонии об дар ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок дорам. бори сеюм аст ки ба ин мамлакати зебо дорои экосистемаи нодир ва пиряхҳои калонтарини дунё меоям. қаблан дар экспедитсияҳои созмондодаи Тоҷикистону Финляндия иштирок карда будам ва ин ду мамлакат дорои захираҳои бузурги оби ошомиданӣ мебошанд. дар форуми мазкур пешниҳодоти басо ҷолиб садо доданд ва дар идома албатта барои амалӣ гардидани он муҳаққиқони кишварҳо кӯшиш хоҳем кард.
الحال در اکادمی ملی علمهای تاجیکستان جهت بیشتر نمودن اکسپدیسیاهای علمی، آموزش و پیشنهاد زمینه‌های علمی بنیادی در حاشیه آمادگی‌ها به کنفرانس جهانی حفظ پیریخ‌ها در شهر دوشنبه تحقیقات‌ها را گسترش می‌دهند. عالمان مقرر کردند که تا 2100 قریب 87% پیریخ‌ها نیست می‌شوند. اگر تمام پیریخ‌ها آب شود، آب به سطح 60 متر بلند می‌شود. کشورهای فلوریدا، کشور نیدرلندیا، دانیا، گالندیا و یک قسمی بریتانیای کبیر در تگی آب میمونند. برای همین تمام جامعه جهانی، جناب عالی تمام جامعه جهانی رو به همین پرابلم کرده استودن که جلب کرده استودن که ما با همین عاقبت هایی که تغییر اقلیم برای زمین به وجود میاد مبارزه برده توانیم. برای ما با اکادمی دستور دادن که همکاری ها رو در ساحه تغییر اقلیم درباره صفت هوا با شریکان یعنی رشد وسعت دهیم. همچنین عالمان تاجیک در سطح جهانی جهت کم کردن تأثیر حرارت گرمی دو پیشنهاد دارند که منفیت آور بودنش از کسی پوشیده نیست. ما رو می‌سازد که در همین منطقه ها بخصوص در منطقه هایی که یعنی که آفتابرس هستند در آنجا پنل های آفتابی یا که نصب کرده شود که و انرژی آن به انرژی الکتریکی تبدیل داده شود و همون گرمی که آفتاب به زمین می‌دهد کمتر کرده شود. زیرا با یک متر کوادراتی زمین تقریبا 1 کیلووات اقتداری آفتاب رس می‌باید که این به نهایت اقتداری کلان است و برای یعنی مساحت‌های کلان این اقتدار می‌تواند که یک به گرمشوی سیاره یعنی سبب زیاد رساند. پیشنهاد دوم در مرکزهای علمی جهانی قبلا هم طرح‌ریزی گردیده بود. اگر در اقیانوس‌های جهانی پایگاه‌های آفتابی بادبانی گذاشته شود و گرمی آفتاب را به انرژی سبز تبدیل دهد، پس حتی اقیانوس‌ها را هم اداره کردن ممکن است. این معنای آن را دارد که گردش اتمسفری حرارت بلند در کره زمین بازداشته می شود، ولی برای این کار حالا سیاره امکان و اقتدار ندارد. حرارت میانه سالانه زمین 14.15 گرادوس سلسیوس است. در تاجیکستان در پیریخ‌های بالای پیریخ‌های ما حرارت از -6 کمتر است. ولی چطوری که می‌بینید آبشوی پیریخ‌ها به وجود آمده است از حساب آنکه اتمسفر دینامیکی است و این پرتوهای گاز گلخانگی ذره‌های افلاسی که در اتمسفر پرتافت می‌شود با صورت‌های گوناگون به تاجیکستان وارد می‌شود، به دیگر کشورها وارد می‌شود. حتی این چنگ و غباری که در همین سمت تسمه چنگ و غبار به وجود آمده است از تاجیکستان گذشته به طرف چین، از چین به انتارکتیدا به آرکتیک می‌روند. برای که این به سمت همین شمال حرکت می‌کنند. در بلندی‌های 10-12 کیلومتر سرعت حرکت شمال می‌تواند تا 120 کیلومتر در یک ساعت برسد و همین چنگ و خاکی که خردتر ذره‌های تا 1 میکرون است تا 2 میکرون است در اتمسفر حرکت می‌کنند تا بلندی‌های 6 کیلومتر بودگی ذره‌چه‌ها در ژاپن تا 10 کیلومتر می‌توانند ذره‌چه‌ها باشند. همین از سبب دینامیکی بودن در حرکت بودن اتمسفر به تمام دنیا تکشین می شود، در بالای پیریخ‌ها نیز تکشین می شود و این سبب با سرعت آب شدن پیریخ‌ها می گردد. جمهوری تاجیکستان در ظرف 10 ساله آخر همچون پیشاهنگ مسائل مربوط به آب و اقلیم کارهای زیادی را در سطح بین المللی عملی می‌گرداند. سازمان ملل متحد در اساس پیشنهاد مملکت ما 14 اوگوست سال 2024 با قدنامه مخصوص سالهای 2025-2034 را
10 ساله بین المللی آموزش علمهای کریاسفر اعلان نمود که برای همکاری مرکزهای علمی و مالیوی جهانی مساعدت می نماید. ман ҳамчун намояндаи институти метеорологии финляндия бори аввал ба тоҷикистон омадам. маро табиати зебо ва ҳавзаи пиряхҳо басо маҳдуд намуд, зеро дар тоҷикистон калонтарин пиряхҳои ҷаҳон ҷойгиранд. аз таҷрибаи якдигар воқиф шудам. роҳи ҳаллу фасли масъалаҳои муҳим чун ҳифзу нигаҳдории пиряхҳо ки бо иқдоми тоҷикистон дар сатҳи байналмилалӣ амалӣ гардонида мешавад, ҷомеаи ҷаҳониро хушбин месозад, ки дар оянда таъсири тағйири иқлим ба ҳавзаи пиряхҳо коҳиш дода шавад. умедворам ки дар ҳайати экспедитсияҳои дигар боз ба тоҷикистон меоям. ақибнишинӣ ва ҳаракати бо шиддати пиряхҳои тоҷикистон дар қабати морина ва қисмати забонаи он дар давоми 50 соли охир ки ба таъсири иқлим вобаста мебошад, тараф бештар мегардад. пиряхи занбар дар болооби зарафшон дар давоми садсолаҳо сарбанди бузургеро аз худ боқӣ гузоштаву ҳоло масоҳати худро қариб аз даст додааст. аз сарбанди пирях бошад 4 дарёча мефарояд ва сетои он бошад дар чашм ноаён аст ва аз қисмати сарбанд аз байни харсангу шағалҳо биромада дар 1 километр поён бояд якҷоя мешаванд. алҳол бошад дарёчаи мазкур бошад аз қисмати тарафи чапи пирях ҳамин гуна ҷорӣ мешавад ва болотар он тараф аз тарафи чапи ман бошад як пиряхҳои қисман маҳвгашта ҳам мавҷуд аст ки аз он ҳам як дарёчаи хурд ҷорӣ мешавад ва маринаи пиряхҳо дар натиҷаи кӯчиш ва ҳаракати пиряхҳо дар садсолаҳои охир тавре шудааст ки албатта баъзе аз пиряхҳои хурд дар ин ҷо ба чашм ноаён ҳастанд. кас ба қуввати такондиҳии пиряхҳо ки ҳангоми ҳаракат доранд ҳайрон мешавад. ҳазорҳо тонна сангу сангрезаҳоро чӣ гуна ба пеш тела медода бошад. гӯё дар даруни кристалли ях муҳаррики фавқулода пурқувват гузошта шудааст. дур намеравем. ана дар ҳамин тарқишҳо қувваи калони ҳаракаткунанда ниҳон аст ки бо роҳи фишурдашавӣ ҳамаро фурӯ бурда манзараро тағйир медиҳад. агар ин кор дар ҳолати сели пиряхӣ дар дохили пирях рух диҳад, оқибатҳои фалокатоварро дар пай дошт. пиряхи ба номи Саидои Насафӣ агар солҳои пеш як маротиб ба пеш ҳаракат мекард, ҳоло дар як сол то 5 маротиб фаъол гаштааст. чунин ҳолат барои таназзули пиряхҳои занбару Саидои Насафӣ боис мегардад. дар сатҳи пирях шумораи зиёди тарқишҳо ба назар мерасад. махсусан дар қисмати ғизогирии пирях тарқишҳо бештаранд ва нисбат ба қисмати рости пирях дар қисмати чапи пирях тарқишҳои калон ва бузург бисёр ба назар мерасад ки чуқурии онҳо зиёда аз 5-6 метр буда, дарозии онҳо аз 10 метр зиёд ба назар мерасад ва ин нишонаи боз ҳам гармшавии тағйирёбии иқлим ва таъсири онҳо ба пиряхҳоро гувоҳӣ медиҳад ва зиёд шудани тарқишҳо метавонад боз ҳам обшавӣ ва кандашавии пиряхҳоро аз якдигар ба бор орад. аз ҷониби дигар ҳамасола аз таъсири тағйири иқлим ба иқтисодиёти Тоҷикистон садҳо миллион доллар зарар ворид мегардад ки мутаассифона чунин фалокатҳои табиӣ сол то сол зиёд мегардад. тоҷикистон дар конференси Париж ӯҳдадорӣ гирифт ки то 65-70% партови газҳои гулхонагиро ба соли 1990 мерасонад, яъне кам мекунад то ҳамон дараҷа. мо агар иқдоми ҳамин яъне нерӯгои барқи оби роғун ба кор дарояд, мо ба сифр ҳаракат мекунем, яъне партови гази гулхонагӣ дар Тоҷикистон сифр мешавад. ин бисёр иқдоми бузург аст аз тарафи Тоҷикистон ва инро бояд дигар давлатҳо бояд дастгирӣ кунанд. вақте ки агар
партоҳои газои гулхонагӣ аз дигар кишварҳо ба мо ворид шавад, агар ин проблема барои обшавии пиряхҳо яъне таъсир мерасонад. ҳамаи ин омил натиҷаи гармшавии ҳарорат дар кураи замин буда, дар ҷумҳурии Тоҷикистон инро ҳамагон мушоҳида мекунанд. агар тибқи коркарди махзани обуҳавошиносӣ дар 50 соли охир дар марҳилаи солҳои 1980 то соли 2009-ро гирем, ҳарорати баландтарин 48 дараҷа гармӣ дар ҳудуди ҷанубии мамлакат 14 рӯзро ташкил дода бошад, пас солҳои 2010 то соли 2023 ба 26 рӯз расидааст. дар идома бошад, дар шаҳри Бохтар ин миқдор рӯзҳои гармтарин аз 41 рӯз ба 71 рӯз ба қайд гирифта шудааст. дар ноҳияҳои Панҷу шаҳри Туз бошад, аз 41 рӯзи ҳаракати наздик ба 50 дараҷа гармии солҳои 1980-2009 ҳамагӣ дар зарфи 13 сол, яъне аз соли 2010 то соли 2023 71 рӯзро нишон медиҳад. яъне тамоюли рӯзҳои гармтарин дар зарфи 13 сол ба тамоми 30 соли пеш баробар аст. гуфтан мумкин аст ки якчанд маротиб бештар гардидааст. дар шаҳри Душанбе ҳам чунин нишондод мушоҳида мегардад. дар чунин рӯзҳои гармтарин ҳамчунин хокбориш низ ба амал омадааст ки бо таъсири шамол то дуриҳои дур ҳаракати онро мушоҳида кардан мумкин аст. ҳифзи ҳамин пиряхҳо тарафи Тоҷикистон ҷаноби олӣ ҳамин пешниҳода вай карданд ки мо бояд пиряхҳоро ҳифз кунем, чунки оянда ин ягона манбаи оби тоза, оби ошомиданӣ аз ҳамин пиряхҳо оғоз мешавад. ва ин проблемаҳои ҷаҳонӣ аст. ҷаноби олӣ ҳамин проблемаҳоро бардоштанд. ҳамаи иқдомҳои Тоҷикистон барои обу барои иқлим аст ва ин барои оянда, чунки мо агар назар афканем бисёри муноқишаҳои байни давлатҳо дар масъалаи об аст. кишварҳои ба ҳам ҳамсоя барои тақсими об як қисми давлатҳо ба ҳам муноқиша карданд. ин проблемаи номери як дар солҳои оянда, яъне проблемаи оби тоза аст. дар ин ҷо саволе пайдо мешавад ки чӣ гуна пиряхҳои мо худро муҳофизат мекунанд. ҳамааш дар гуногунии сатҳи мамлакати мо ки аз 7 дараҷа иборат аст манша мегирад. дар он ҷойҳое ки тобистон 40 дараҷа ҳарорат баланд мешавад, баландӣ аз сатҳи бар аз 350 то 400 метр мебошад. дар ин лаҳза дар баландиҳои 4-5 ҳазор метр аз сатҳи бар, масалан дар ҳавзаи пиряхҳои Зарафшон, Хирсон, ҷамъияти географӣ ҳарорат ҳамагӣ 6-8 дараҷа гармиро нишон медиҳад. дар нуқтаҳои баландтарини пиряхи Феченко бошад, барф меборад. ин худ мӯъҷиза аст ки дар масофаи 500-600 километрӣ иқлим якбора дигар мешавад. агар сатҳи ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон баробар мебуд, ба ҳеҷ ваҷ ба ин дараҷа олами бои зоологию биологӣ ва экосистемаи нодир ба вуҷуд намеомад. дилхо дарёи Тоҷикистон ҳамин гуна аз шохобҳои пирях ё аз оби чашма ё аз обҳои мавсимӣ тарма ё барф ҳамин гуна ташаккул меёбанд. айни ҳол ин яке аз шохоби пиряхи Зарафшон, шохаи скачо мебошад ки ба номи яке аз муҳаққиқони ин пирях гузошта шудааст ки дар ҳаяти мушкети соли 1871 ба ин ҷо сафар карда буданд ва қаблан ин шохоб бо танаи асосии пирях Зарафшон якҷоя буданд. айни ҳол бошад то 600 метр қафонишинӣ кардааст, вале дар фасли зимистон ҳамин гуна ҷараён доштани ин пирях далолат ба он мекунад ки чун қаблӣ агар 9.6 километри мураббаъ масоҳат дошт, айни ҳол масоҳати он 6.4 километри мураббаъро ташкил мекунад. вале албатта мутмаин ҳастем ки сарфи назар аз таъсири иқлим ин шохоб устувор аст. кишвари муаззами миллат
ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии тоҷикистон имомалӣ раҳмон дар созмони милали муттаҳид баромад карда 27 октябри 2021 дар бораи он ташаббусҳое ки барои иқлим равона карда шудагӣ суханронӣ карда буданд. Он кас иброз доштанд ки тоҷикистон 93% кӯ асту тоҷикистон дар ҳамин мавриди тағйирёбии иқлим аз ҷиҳати партовҳои газҳои гулхонаӣ дар ҷои 135 меистад ва дар тоҷикистон ҳиссаи тоҷикистон ба ин партовҳо 0,3%-ро ташкил медиҳад ҳамагӣ. ва дар ҳамин баромади худ он кас дар бораи ҳифзи пиряхҳо, таъин кардани рӯзи пиряхҳо ва таъин кардани соли пиряхҳо соли 2025 ва ташкили бунёди пиряхҳоро пешниҳод карда буданд. ва хушбахтона шумо медонед ки ин ҳама иқдомҳои ҷаноби олӣ дастгирӣ шуданд ва имсол 2025 соли пиряхҳо эълон шудааст аз тарафи созмони милали муттаҳид. табиати тоҷикистон бо чунин хосияти худ дар ҷаҳон назир надорад, вале дар шароити тағйири иқлим ин мӯъҷиза ё мувозинати табиӣ дар ҳоли халалдор гардидан мебошад ки роҳи наҷоти он ба ҳаллу фасли ин проблема дар сатҳи сайёра алоқаманд мебошад ки роҳбарияти ҷумҳурии тоҷикистон дар сайёра дар ҳамкории амиқ бо созмони милали муттаҳид ва мамлакатҳои ҷаҳон ҳамкориро густариш медиҳад.